очама ёфтам. Хай бо амри тақдир аз соли 2015 дига аз пои равон мондам. Ягон ташна мебиёяд. Мақсад ту шавҳари инвалид кадӣ гуфта ҳатто падарам. Инаи оилам ягон ами ҳамсоя ягон гилемшон бешвақ. Бисёр моҳиндарам азобу машаққат додам. чӣ қадар аҳволшон безебай. зуршон намераса рости гап. Инора дадаш қабул накардам. Эраҷ Толибов 45 сол дорад, аммо бо амри тақдир солиёни зиёд аст ки аз ду пои равон маҳрум гардидааст. азоби дарбадарӣ, бехонагӣ ва хоривузорӣ Эраҷро маҷбур намуд ки ба идораи сомонаи оила занг занад. биёед огоҳ мегардем аз зиндагии пурдарди ин марди маъюб. Эраҷ Толибов ба назар марди тануманду қавӣ намояд ҳам, вале дар асл мисли парандаи паршикастаест ки пойбанди қафаси ғаму андӯҳ гаштааст ва солиёни зиёд аз ғами маъюбӣ, бехонагӣ ва дарбадарӣ хуни ҷигар мехӯрад. бар зами ин ҳама дарду ранҷ ӯ худро ҳамеша марди зиндадил дониста аз лаб кушодани сири худ пеши дигарон ор медонад. ӯ ба як косаи хӯрок зор монад ҳам касеро ташвиш надода, то субҳ миҷа таҳ намекунаду бо масали поёни шаби сиёҳсафедас ҳар лаҳза худашро тасалло медиҳад. Эраҷ Толибов зодаи ноҳияи Рашт буда аз модар маъюб ба дунё омадааст. бо вуҷуди маъюб будан Эраҷ барои обод гардонидани охираташ кибриёро бо ду фарзанди дар кӯча мондааш ба никоҳи худ дароварда ба фарзандони ӯ падарӣ мекунаду онҳоро аз ҷигарбанди ягонаи худ кам намедонад. Толибов Эраҷ идибековиз мебошам, сокини ноҳияи Рашт, соли таваллудам 1976, 21 сентябр. Ман бо амри тақдир маъюби гурӯҳи якум ҳастам. Маъюбе ки аз давраи шӯравӣ то ба ҳозирам маъюб ҳастам. духтурӣ аз ҳисоби модарзод. мақсад ами касали мо касали асабҳои хароб ба дарди устунмора аст. хай бо амри тақдир аз соли 2015 дига аз пои равон мондам. ина дастом маъюбанд, миёнам маъюба, поғам ҳаракат мекунам, яке аз ҷоям хиста наметавонам, қувваи корӣ надорам. падарам солим буду, модарам аз ҳамин касали мо буд. нафақам 391 сомонӣ. манзиле ки зиндагӣ мекунед манзили худатон аст? не иҷоранишинӣ. дада 1200 сом. мақсад ки инаи оилам ягон ами ҳамсоя ягон гилемшон бешвақ, ягон раҳро мера бо як раҳрӯӣ кор мекуна. касали мо бигем ки ай ҳами синни 18-19 солагӣ баъд авҷ мегира. дамо ҳамин мушкилот ҳами соҳиби ҳами як хона, як манзили зист, як хонаи истиқоматӣ вале чӣ кард ки масад ҳами соҳибхона чанд маротиба моро огаҳ кард ки масад мо хонаи мо дар савдо мондагӣ, дар фурӯш мондагӣ, ҳар боре ки занг мезана чихела як соҳибхона мо дилмо дар тапиш медорад ки мақсад яке гӯяд ки хонаро мефурӯшам, яке гӯяд ки мо меем дар ин хона зиндагӣ мекунем. хай рости гап мо ҳами беҷоӣ маконӣ хай азобай машаққате ҳам буда мушкилай. кибриё 30 сол умр дошта бошад ҳам, вале бори қисмат ва аламу дарди зиндагӣ ӯро ба зани солхӯрдае табдил додааст. ӯ аз ҷабри моиндар ва найрангҳои ӯ аз мактаб маҳрум гашта барвақт оиладор шудааст. шавҳари беинсофаш ту қашшоқ духтаре гуфта ӯро бо ду тифли маъсум аз дар берун мекунад ва ҷавобашро билхоса медиҳад. кибриё вақте бо ду фарзандаш ба хонаи падар баргашт, ӯро аз дар ронданд ва ҳамагӣ аз ӯ рӯй тофтанд. ӯ маҷбур шуд ки ба шаҳри Душанбе омада зиндагиро аз нав шурӯъ намояд. ман Шарипова Кибриё ҳамсари Толибова Эраҷ мебошам. вақте ки дар дасти моиндар будам, хами хел буроварда маро ба шу додам. чанд сола будед ки модаратон? 18 сола. модарам нагузаштам. модарам ай падарам ҷидо шудам. шумо партофта рафтед? 7 фарзанда партофта рафтам. ман ам хел чорғовак мерафтам. ман очама намешинохтам. баъд вақте ки калон шудам, очама ёфтам. ҳама каса ёфтем. хай модари моям дамо меҳр надорад. моям да модарон меҳр надорем. чӣ хел бегоҳна шудагием. баъд ҳами хел ба шавҳар додамон ба ҳами каму тун. моиндаратон ба шавҳар дод? пеши модарам омадем бо аку. бисёр моҳиндарам азобу машаққат додам.
тоқат накардам. Гапҳои безеб гап мезадам. Отад биёя ихе ухе ҳамихе гапҳои безеб гап мезадам. Ман духтари калон шудам, ба ақл шудам, тоқат накардам дар ҳамин гапҳошон. баъд пеши очам омадам. гуфтам очаҷон, мара ба кала мегиред? гуфтан майлаш. хай иҷа омадам пияндарум азоб ғам ба хай ҳамихел нав омадагӣ дарав ба шавҳар баромадам ки мақсад шавҳар кунам, ай пияндарам халос, ай моиндарам халос. шавҳар кардам, мақсад ту ҳичи наёвардӣ, мақсад ту камбағал духтар, ту қашоқ духтар. гуфта ҳамихел ба як зур 4 сол зиндагӣ кардам. 3 фарзандма дар дастам додам ки рав, куҷое меравӣ рав, ма туда кор надорам. ягон пуштивон надоштам ки маро суду судбозӣ кунанд, ки маро ягон ҷода ҷо кунанд. баъд дар ин мобайн 4 сол қатъиями фарзандонам азоб кашидам, квартираода гаштам, талбидам ҳамихел. чанд касо биромадам ба 2 фарзандам қабул накарданд. мақсад фарзандота барбите мо мегирем та. инора дадаш қабул накарданд. баъд ҳамихел ҳамин кас ҳамихел ба як сетка омадам. ман ризоюм ки ҳамсари шумо бошам. ҳамсари Толибов Эраҷ. ҳамихел омадем беҳичи ҳамихел никоҳ кардаем. хай на 4 сол зиндагӣ мекунам. хай обу рума харидам. лекин либосҳои одаморо мепӯшам. худо мегум ки як кас бига хонама бурӯ. ягон сумак бития ҷамъ мекунем ки барои квартира. вақте ки ягон хӯрока дод мехӯрем. шабои дроз хоб намекунам. шавҳарамро худам мехезонам аз ҷогаш. худам каршок меорам. ранги гудак. вақте ки ҳар ғоте ки ман ин каса мебардорам, азобу ранҷ дорам. агар аи бироям мегум, ҳеҷ ка раҳм наметия охи маро. ки раҳм метия дига ба 3 фарзандам. ами оила қати зиндагӣ карда, шукрона карда, зиндагӣ ма кардестам. шукронаи аллоҳ. ҳами як ҷоу макон дошта бошем. ҳеҷ вақт ин каса ман намепартон. мара ай раҳро ҷамъ кард. шукронаи аллоҳ. худмам ёрдам кунам. ягон ҷо коркунӣ мерам, 2 кӯдак ма нигаҳ мекуна. гуфта шукр мекунам. вақте ки 2 кӯдаки ма дар квартира будам, дилам дар тапиш буд ки фарзандои ма чӣ ҳол дошта бошанд. ҳозир ягон ҷо акам бирам, ягон хона як каса мерувам, ягон пеши дом як каса мерувам, падез мешувам. дилам ором ки фарзандонам дар пеши падаршон аст, падари муъмини мусулмон. ягон ташна мебиёяд. мақсад ту шавҳари инвалид кадӣ гуфта ҳатто падарам, модарам, ягон кас намебиёяд рӯ гардондан. вақте ки ман бева будам, айдаршон намемондам будро. вақте ки ин каса гирифтам, намебиёяд. мора шарманда кадӣ, маюба гирифтӣ гуфта раҳруда каляска ҳай мекунам. чӣ кор кунам ба тақдирам? худкушӣ ҳаромай ки худ макушам. чӣ кор карданамро намедонам. апаҷон, ягон усталови бирамай сар то бегаҳа. дилам дашум месӯзад. савод надорам. ара айбе фарқ карда наметонам. да дасти мои дар калон шидагии хору зор. хоҳишам ҳамин ки як ҷоу макон дошта бошам. бастай мада ҳичи дар кор нест. инами як кулбае ки лоӣ боша, ай худам боша ки ман ин каса квартира ба квартира гардондан зурум намерасад. аз шумо хоҳиш мекунам, илтиҷо мекунам, сарватмандоро худовандоро итозоид кунам. мо ина худам маъюб ҳастам, гурӯҳи якум ҳастам. доимӣ қувваи корӣ надорам, аз ҷом хеста наметонам. ина дастҳом маъюб ҳастанд. ина оиладор соҳиби 3 фарзанд. мода дар квартира иҷора шудан мушкилаи пулёвӣ, мақсад кӯдакҳоро хӯрондан пушондан зурмон намераса. мо ай шумо
احترامانه خواهش میکنیم، التجا میکنیم، التماس میکنیم که ما را صاحب جا مکان کنید. ما در حق شما همیشه دعاگوی هستیم که خداوند ثروت دارایی تو با عیده زاید کنه و خداوند همیشه نگهبانتان باشه. ما موازنه خریدین همسایه همی اکه ایرج چقدر احوالشون بزیبای. ما همی همسایه ها همه کسا دستگیری میکنیم. از همه شما برادرها خواهش میکنیم که همه کسا یک جایه میشیم همی اکه ایرج را دستگیری میکنیم. چند سال شد همی اویلا در همسایگاری ما ایجورا میشیند. زورشون نمیرسه راستی گپ. کودکشون خروندن و پشوندن ده همسایه یاردم میکنن. عقد میارن یگون دستشون میگیرن خیلی یاردم پولی دادن نمیتونن. برای همین شما خواهش میکنیم دستی همین را گیریم. эраҷ толибов аз субҳ то шом мисли капки дар қафас берун намебарояд. дасти кӯдаконашро гирифта ҳамроҳи эшон дар кӯчаҳои шаҳр қадам зада низ наметавонад. дастонаш меларзанд, чунки мадори бардоштани ҳатто як пиёла обро надоранд. кибриё бо вуҷуди ноновари хона буданаш кӯшиш мекунад ки сару рӯи шавҳарашро шуста сари вақт ба ӯ хӯрок диҳад. кӯдаконаш пойҳои падарашонро маҳз намуда мисли парвона гирди сараш чарх мезананду хотири ин марди маъюсро болида месозанд. умедворем ки дар кишвари мо хайрмандон, саховатмандон ва умуман афроде ки дар роҳи ҳақ хайр кардан мехоҳанд нисбати ин оилаи ниёзманд бетараф нахоҳанд буд.